Сангпуштҳо аз замонҳои қадим дар рӯи замин зиндагӣ мекунанд ва дар бисёр фарҳангҳо рамзи хират ҳисобида мешаванд. Сокинони як қатор кишварҳо гӯшти ин хазандаро истеъмол мекунанд. Аз ин рӯ бархе аз навъҳои онҳо ҳоло дар остонаи нобудшавӣ қарор доранд ва барои ҷамъоварии тухми сангпушт қонун ҷазои сахтро пешбинӣ намудааст. Ҳоло дар ҷаҳон тақрибан 330 намуди сангпушт мавҷуд аст. Аксарияти навъҳои онҳо бошад дар замонҳои қадим нобуд шудаанд. Аввалин сангпуштҳо тақрибан 220 миллион сол пеш дар рӯи замин пайдо шуда буданд. Баъзеи онҳо тарзи ҳаёти заминӣ доранд, дар ҳоле ки дигар намудашон бештари вақти худро дар об мегузаронанд. Сангпуштҳо дар оби ширин зиндагӣ карда наметавонанд. Дар замони муосир андозаи намуди калонтарини сангпушт то ба 2,5 метр ва вазни он метавонад то ба 800-900 килограмм расад. Сангпуштҳо гиря мекунанд, вале ин аз рӯи эҳсосот набуда, бо чунин усул онҳо намаки зиёдатӣ дар баданашон ҷамъшударо хориҷ мекунанд. Дар қаламрави Русия 6 намуди сангпуштҳо мавҷуданд. Миқдори тухми сангпуштҳои ҷинси модина аз шумораи аҳолӣ дар ҷойи иқомат вобаста аст. Аз сабаби он ки ин ҷонвари хазанда муддати тӯлонӣ беоб ва хӯрока зиндагӣ карда метавонад, дар давоми сафарҳои дарозмуддат малоҳон онҳоро аксар вақт ҳамчун ғизо истифода мекарданд. Дар натиҷа дар бисёр ҷазираҳо сангпуштҳо нест карда шуданд. Танҳо дар Галапагос дар асрҳои 17-18 қариб 10 миллион сангпушт нобуд карда шуд. Аксари намудҳои сангпуштҳоро ба Китоби сурхи байналмилалӣ дохил намудаанд. Сангпуштҳо муддати тӯлонӣ зиндагӣ мекунанд ва умрашон аз намуди онҳо вобаста аст. Рекорди расмии дарозумрӣ 188 солро ташкил медиҳад. Аз миёни ин ҷонварони хазанда танҳо сангпуштҳои қаҳваранг насли худро нигоҳбин мекунанд. Навъҳои дигари онҳо тухм мегузоранд ва наслашон мустақилона ҳаёт ба сар мебарад. Аз тухми сангпушт дар ҳарорати баланди муҳити зист ҷинси модина ва дар ҳарорати пасттар ҷинси нарина ба дунё меояд. Чунин ҳолат дар тимсоҳҳо низ мушоҳида мешавад. Сангпуштҳои баҳрии модина танҳо дар синни 27-30 солагӣ қобилияти наслдиҳӣ пайдо мекунанд. Миқдори тухме ки як ҷинси модинаи сангпушт мемонад, вобаста ба ҳаҷми худи он мебошад. Яъне, агар андозаи он ҳар қадар бузург бошад, ҳамон қадар тухмҳои зиёд мегузорад. Дар ҳарорати паст фаъолияти ин ҷонварон кам шуда, ҳаракатҳо суст мешаванд. Яке аз навъҳои тавонотарини онҳо сангпуштҳои сабзи баҳрӣ мебошанд. Онҳо қодиранд, ки 4 ё 5 нафар одамро дар пушташон ҷой диҳанд. Имкон аст, ки 4 ё 5 нафар одам дар пушти онҳо ҷой гирад. Сангпуштҳо аз ҷумлаи ҷонварони хазандае мебошанд, ки одамонро бо дидан дар хотир нигоҳ дошта, онҳоро фарқ мекунанд. Аксари сайёраҳои манзумаи офтобӣ моҳвора доранд ва Титан бешубҳа яке аз ҷолибтарин дар байни онҳост. Ин ҷирми осмонӣ ба қадри кофӣ калон аст, аммо аз сабаби аз сайёраи мо дар масофаи дур қарор доштанаш ҳоло ҳам ба хубӣ омӯхта нашудааст. Мувофиқи таҳқиқоти олимон, ин дуюмин моҳвораи калонтарин дар манзумаи офтобӣ мебошад. Вазни Титан аз моҳ 80% зиёдтар аст. Титан дар манзумаи мо ягона моҳвораест, ки атмосфераи зич дорад. Вай аз сатҳи худ то ба баландии 400 километр ба фазои коинот мебарояд ва ин ҳолат онро аз шуои радиатсионии сайёраи Зуҳал ба таври эътимодбахш муҳофизат мекунад. Дар маҷмӯъ ин сайёраи бузургҷуссаи газӣ 62 моҳвора дорад ва 95% теъдоди умумии онҳо ба Титан рост меояд. Фишори атмосфера дар сатҳи он назар ба сатҳи Замин 1,5 баробар зиёд аст. Дар рӯи он дарёҳо ҷорӣ шуда, баҳрҳо ва кӯлҳо мавҷуданд. Дуруст аст, ки онҳо аз об не, балки аз метани моеъ ва этан иборатанд. Қутри Титан аз моҳ 1,5 баробар калонтар аст. Қувваи ҷозиба дар сатҳи он нисбат ба сайёраи Замин 7 маротиба камтар мебошад. Қувваи ҷозиба дар сатҳи он нисбат ба Замин 7 маротиба камтар мебошад. Аз сабаби атмосфераи бениҳоят зич ва абрҳои ғафз, ки Титанро фаро гирифтаанд, мушоҳидаи он душвор аст. Ҳама тасвирҳои мавҷудаи сатҳ ва топографияи онро зонди Гюгенс гирифтааст, ки бо муваффақият ба сатҳи он фуруд омад ва дар баробари аксҳо сабти садои шамоли Титанро ба кайҳоншиносон дастрас кард. Ҳарорат дар сатҳи Титан тақрибан 175 дараҷа сард аст, аммо олимон истисно намекунанд, ки ҳаёти соддатарин дар обанборҳои зеризаминии он вуҷуд дорад. Чун дар рӯи замин дар ин ҷо борон меборад, ки аз омехтаи этан ва метан иборат аст. Он дар атрофи сайёраи Зуҳал дар давоми 16 рӯз як гардишро анҷом медиҳад. Масоҳати сатҳи Титан аз майдони Русия тақрибан 4,8 маротиба калонтар аст. Мисли сайёраи Замин, қисми зиёди атмосфераи он аз нитроген иборат аст. Дар атмосфераи Титан он тақрибан 98% ва дар Замин тақрибан 78%-ро ташкил медиҳад. Дар Титан оби оддӣ мавҷуд аст. Вулқонҳои ин моҳвора ба ҷои гудозаи сурхоташин метан ва аммиакро ба рӯи замин мепартоянд. Мадори Титан аз Зуҳал назар ба ҳалқаҳои бузурги газ дуртар ҷойгир буда, чун дар Замин дар он ивазшавии фаслҳои сол вуҷуд дорад. Вазни сайёраи Зуҳал аз Титан 4227 маротиба зиёд аст. Вақте ки дар тӯли тақрибан 6 миллиард сол офтоб ба бузургҷуссаи сурх табдил меёбад ва андозаи он ба таври назаррас меафзояд, ҳарорати Титан тақрибан 100 дараҷа баланд мешавад. Бархилофи аксари моҳвора ва сайёраҳо, дар Титан фаъолнокии геологӣ вуҷуд дорад ва олимон бар ин боваранд, ки дар қаъри Титан ядрои тафсон ниҳон аст. Фарқи ҳарорати байни қутбҳо ва экватори Титан аз 3 дараҷа зиёд нест. Шамолҳое, ки дар ин моҳвора пай дар пай мевазанд, тақрибан дар 14,5 сол як маротиба самти худро ба тарафи дигар иваз мекунанд. Аз сабаби мавҷудияти метан дар атмосфера, осмон дар спектри визуалӣ қаҳваранг аст. Парвоз аз сайёраи Замин ба Титан бо таҷҳизоти Кассини Гюгенс 7 сол давом кард. Аз сабаби хеле зич будани атмосфера ва дурии офтоб, ҳарорати сатҳи ин моҳвора ҳам дар экватор ва ҳам дар қутбҳо қариб як хел аст. Масоҳати сатҳи Титан ба 83 миллион метри квадратӣ мерасад. Дар соли 2005 таҷҳизоти кайҳонии Гюгенс аз истгоҳи байнисайёравии Кассини ҷудошуда ба сатҳи Титан нарм нишаст. То имрӯз ин ягона фуруд дар сатҳи ҷисми осмонӣ дар манзумаи офтоб аст. Тибқи фарзияи олимон, дар умқи тақрибан 100 километр аз сатҳи Титан уқёнуси оби моеъ мавҷуд мебошад. Шафтолуҳои болаззат ва шаҳдборро дар кишварҳои гуногун хеле дӯст медоранд. Ба мисли себ, шафтолу бештари маводи заҳролудро ҷабида мегирад. Дар таркиби ин мева витаминҳои А, Б ва С, инчунин магний, фосфор, калсий ва калий зиёданд. Аз ин рӯ онҳо на танҳо барои системаи ҳозима, балки барои мушакҳо, устухонҳо ва дил низ хеле муфиданд. Меваи аз ҷиҳати ботаникӣ наздики шафтолу олу мебошад ва вожаи шафтолу аз номи аслии ин мева себи форсӣ аст. Бо ҷидду ҷаҳди селексионерон навъҳои нави шафтолуи лухт ва нектаринҳо ба вуҷуд оварда шудаанд, ки ба иқлими хунук беҳтар тоб меоваранд. Онҳо ҳатто дар Русия, асосан дар қисми ҷанубии он, дар Қавқози Шимолӣ парвариш карда мешаванд. Шафтолу барои рафъи ҳаяҷон ва изтироб кӯмак мерасонад. Дар Венгрия онҳоро ҳатто меваи оромӣ меноманд. Шафтолу хосиятҳои хеле хуби нигоҳ доштани намнокиро дорад. Аз ин рӯ барои саломатии пӯст хеле муфид аст. Аҳолии маҳаллии Амрико иёлоти Ҷорҷияро иёлоти шафтолу меноманд, зеро боғҳои ин мева дар он ҷо хеле зиёданд. Айни ҳол дар Аврупо шафтолу аз ҷиҳати майдони кишт баъд аз себ ва нок ҷойи сеюмро ишғол мекунад. Аксари шафтолуҳои ҷаҳон дар кишвари Чин парвариш карда мешаванд. Дар ҷойи дуюм аз ҷиҳати истеҳсоли маҳсулот Италия аст. Аввалин боғи шафтолу дар Амрикои Шимолӣ соли 1565 дар иёлоти Флорида пайдо шудааст. Мағзи ин мева дорои кислотаи гидросианӣ мебошад, ки дар сурати ба миқдори зиёд ба бадан ворид шудан заҳрнок аст. Баъзе тадқиқот нишон медиҳад, ки истеъмоли мунтазами шафтолу ба ҳолати пӯсти сар таъсири мусбат мерасонад ва аз рехтани мӯй пешгирӣ мекунад. Ин мева инчунин таъсири табиии оромкунанда дорад. Як шафтолу тақрибан 40 килокалория дорад, вале дар айни замон гуруснагиро барои муддати тӯлонӣ рафъ сохта, холестеринро паст мекунад ва раванди ҳазми хӯрокҳои равғанинро метезонад. Ҳангоми пухтан шафтолу назар ба аксари меваҳои дигар маводи ғизоӣ бештарро нигоҳ медорад. Аз ин рӯ онҳо хеле зиёд истеъмол карда мешаванд.